зуҳрои 14-сола бо синдроми даун ба дунё омадааст. наздиконаш аз гирифтории ӯ дар 4-моҳагиаш огоҳ шудаанд. گفتم آکو چی کار میکنم فکر کنم که این مثال رو گردانه میشد گاب نمیزند دل مادر چی خیل که نخواست ساعت باشه که بود دکتر دل برداری کرد زیق نشد خواهر جان همین توبتای گره ایشالله وای میشد ولی گاب میزند راه میگردد. зуҳро ба мушкил ҳарф мезанад, вале дар иҷрои корҳои хона фаъол аст. дар синфи 7 мехонад ва ба қавли худаш дар оянда мехоҳад табиб шавад. مثال من کاسه طباق شوم میگه چجا من خودم میشویم. на ҳамаи гирифторони синдроми даун мисли зуҳро рушд кардаанд. табибон мегӯянд дар рушди онҳо огоҳии саривақтӣ ва ба табобат фаро гирифтан муҳим аст. онҳо нақши волидонро хеле муҳим медонанд. мутаассифона онҳо албатта аз кӯдакони солим қафо мемонанд. дар инкишофи худ хеле ва хелеҳо қафо монда ҳастанд ва онҳо дар мактабҳои муқаррарӣ таълим гирифта наметавонанд. бинобар ин сатҳи инкишофи онҳо ҳатман аз нигоҳу бини падару модар вобаста аст. ба қавли ин ҳамсӯҳбати мо, атфоли гирифтори синдроми даунро аллакай дар батни модар муайян мекунанд. алахусус оилаҳои ҷавонтар ғамгин мешаванд, чунки фикр мекунанд ки чунин кӯдако боз якбори сарбории зиёдатӣ дар оила аст. мо кӯшиш мекунем ки ба онҳо машварати дуруст гузаронем ки чунин кӯдако он қадар сарборӣ надоранд, танҳо аз модару падар ба инҳо аз модару падар танҳо як масрафи вақт лозим аст ки бо инҳо зиёдтар машғул бошад. табибон барои рушди кӯдакони гирифтори синдроми даун ва пешгирӣ аз ҳар гуна хатарҳои дигар тавсия медиҳанд ки модарон ҳанӯз дар вақти ҳомиладорӣ бояд аз ташхис гузаранд. синдроми даун ба издивоҷҳои хешутаборӣ ва ё тарзи носолими ҳаёти хонаводагӣ иртибот надорад ва гирифторони синдроми даун маризӣ унвон намешаванд ва табобат низ надорад. падару модароне ки фарзандонашон синдроми даун доранд дар ҳолати мушкили равонӣ қарор доранд. ҳарчанд ин гурӯҳи кӯдакон хеле ҳалиму меҳрубонанд, вале гоҳе бархурди ҷомеа ба онҳо боиси нигарониҳо мешавад. баъзе аз созмонҳои ҷамъиятие ки барои рушду таълими кӯдакони гирифторони синдроми даун кор мебаранд, мегӯянд назари ҷомеа ба онҳо бояд дигар шавад. вақте кӯдак бузург мешавад, онҳо дарк мекунанд ки муносибати ҷомеа нисбати онҳо каме дигар аст. нигоҳи атрофиён фарқ мекунад, нигоҳи онҳо хуб нест. онҳо инро ҳис мекунанд. вақте ки онҳо ин нигоҳро мебинанд, рӯяшонро бо дастонашон мепӯшонанд. ин як тарзи ҳимоя аз ин гуна нигоҳҳо мебошад. онҳо ҳама чизро ҳис мекунанд ва аз мо бештар. ин созмон дар мактаби рақами 92 шаҳри душанбе синфи машваратӣ ва мутобиқсозиро таъсис додааст. дар ин синфхона ба кӯдакони гирифторони синдроми даун ҳарф задан ва дигар ҳаракатҳоро меомӯзанд. ҳамчунин ба падару модари ин кӯдакон тарзи муносибат ба онҳо ёд дода мешавад. ягона чизе ки ман ба волидайн мефаҳмонам ин аст ки шумо бояд фарзандонатонро он гунае қабул кунед ки ҳаст. ӯро ба мисли дигар фарзандонатон дӯст доред ва кореро барояшон анҷом диҳед ки барои дигар фарзандонатон анҷом медиҳед. дар он сурат шумо дар ҳолати муаллақ қарор намегиред, яъне назди виҷдони худ, назди фарзандатон ва назди ҷомеа азоб намекашед. феълан омори расмии гирифторони синдроми даун маълум нест. ба ҳисоби масъулони маркази ҷумҳуриявии тиббию генетикӣ дар тоҷикистон ба 700-800 таваллуд як нафар гирифтори синдроми даун рост меояд. тибқи иттилои расмӣ ҳамасола дар кишвар беш аз 230-240 ҳазор кӯдак таваллуд мешавад.